салому алайкум дӯстони азиз, тамошобинони муҳтарам. дар даромадгоҳи деҳаи Искодар қарор дорам. Мана поёндаст даромадгоҳи деҳаи Зеробод аст. деҳаи Дардара гузашта омадам. инҷо деҳаи Зеробод, инҷо бошад деҳаи Искодар. дар онҷо деҳаи Искодар қарор дорад. аввала мехоҳам худамро шинос кунам. Умед ном дорам. наворбардор дар ҷашну маъракаҳо ва тӯйҳои мардум ва дар винеткагириҳову аксбардориҳои наврӯзиҳову хулас хизматрасониҳои аксу навори мактаббачаҳо хизмат мекунам. ва дар тобистонгоҳ кам сайру саёҳат мекунам. дар кӯҳу пуштаҳо аз деҳаҳо муаррифиҳо мекунам. ба таваҷҷӯҳи мардуми деҳаҳои Искодар, Дардар, Зеробод, Кум, Хайробод, Новдонак, Хушекат, боло меравем Пои Мазор, Пете, Чоре, умуман ана ҳамин музофот ва шаҳраки Сарвода яъне Зарафшон. ба таваҷҷӯҳи шумо мерасонам ки ана ҳамин шабу рӯзҳо ман аз хона баромадам. имрӯз 1 июни соли 2025 аст. мана ҷанвари ман ном дорад ракетаи ёрӣ. тӯҳфаи яке аз аспдорони муваффақи водии Зарафшон, ҳоҷи Маҳкамбой Руфатов. мо имрӯз ба сафар баромадем. имрӯз омадем аз деҳаи Искодар корро сар мекунем. тамошо мекунем, сайр мекунем, дидан мекунем, муаррифӣ мекунем ва ҳар гуҷои диданбобу тамошобобе ки ҳаст навор мекунем ва пешораи интернет мегузорем. ба таваҷҷӯҳи шумо мерасонам ки ҳамин навори манро агар илоҷатон ҳаст. салому алайкум. хуб ҳастед ко? синҷед? раҳмат. агар илоҷатон ҳаст, ҳамин навори манро дар ҳар як деҳа гурӯҳҳо мешавад. гурӯҳи ватсапҳои худатон мешавад. дар ҳамон гурӯҳ ворид кунед. зеро ки бигзор ки баъзе бародарону падарҳои бузургвор донанд ки ҳамин агар тартари мототсикли мо дар даруни деҳаҳо агар баромада монад, ба каҷӣ қабул накунанд, хавотир нашаванд. мо одами безарар ҳастем. танҳо мақсади тамошо ва муаррифӣ кардани деҳаи шуморо дорем, яъне хизмат кардан ба шумо. тамом, дигар нақшаву мароми ғаразноки зиёдатии дигаре надорем. ба ҳамин хотир азизои дил ман аз шумо хоҳиш мекунам, навори маро чӣ гуфтам дар гурӯҳҳои ҳамин деҳаҳое ки ном гирифтам ҳатман пахш кунед ки донанд. рақамҳои ман 92 774 82 74 аст. барои чӣ рақам гузоштам? агар аз чизе хавотир мешаванд, агар шояд ягон нозирони минтақавӣ бошанд, шояд ки ягон раисони маҳалла бошанд, ё ин ки ҳар гунае ки ҳаст, як калону хурдони ҳамин деҳаҳо агар бошанду аз мақсаду мароми мо мехоҳанд ки хабардор шаванд ки дар деҳаҳои инҳо мо сайру гашт мекунем, рақам ба ҳамин хотир гузоштам ки занг занед, ҳамсӯҳбат мешавем, во мехӯрем ва ҳар чизе ки саволу ҷавоби шумо ҳаст, мо метавонем ки ҷавоб дода бошем. ва дуюм мақсади рақам гузоштани ман ин аст ки ман алҳоли дар ҳамин деҳаҳо таи якчанд рӯз мусофир ҳастам. яъне чӣ гӯям, мусофир аха худатон мефаҳмед. одаме ки дар ин ҷойҳо ягон хонаву дар, ягон хай хешу табор надорам. умуман таваккал ба худо ба ин сафарҳо баромадагӣ ки ҳастам. агар одамҳое ки пайдо шаванд ки намедонам ҳар гуна дастгириҳо ба амсоли шаб ҷои хоб, ё ин ки як пиёла чой, ё ин ки ягон реклама, ягон пешниҳод, ягон ҳамроҳӣ, ягон пурсиданҳо агар бошад, рақамҳоя бо як маротибаи дигар такрор мекунам. 92 774 82 74 аст. ва аз шумо хоҳиш мекардам, ман дар ҳамин ҳаёт яке аз чизҳое ки бад мебинам, бовар кунед, бад мебинам, он инсонҳое ки некӣ ё як дастдарозиро мекунанд ва ҷояш мебиёяд ки ҳамонро миннат мекунанд. ман ба таваҷҷӯҳи шумо мерасонам ки ман аслан умуман ба ягон намуди дастгириву ба ягон намуди дастдарозкуниву ба ягон намуди мисол чӣ гӯям шуморо умуман ба кӯмаку ягон инсон махсусан эҳтиёҷ надорам. ман таваккал ба худо баромадам. парвардигор ягон вақт хору залил накардааст. хоҳ дар кӯча мемонам, хоҳ дар ягон ҷой мегирам. умуман ман мехоҳам ки ҳамин чиз беминнат бошад. нашавад ки баъд
як вақту замоне гузараду баъд гӯянд ки агар мо намебудем, агар ё ман намебудам, ё агар ман фалон корро намекардам, ту ба он муваффақият намерасидӣ. ба ҳамин хотир дӯстону бародароне ки беминнат дар бари мо будан мехоҳед, Нури Дидаву Тоҷисар канали мо дару дарвозаҳояш кушодагӣ аст. Аз шумо хоҳиш мекунам ки лайку комментарияҳои худро дареғ надоред. Мо барои шумо хизмат кардан омадем, моро меҳмондорӣ кунед, ҳам дар канал, ҳам дар сомонаҳои интернет, дар байни дӯсту душман. Ва ногуфта намонад ки барои ман аллакай душман басанда аст, бадбин басанда аст. мо инҷо барои бадбин кофтану барои душман кофтан наомадем. мо инҷо барои дӯст ҷамъ кардан омадем. мехоҳем ки дӯстони ҳақиқиву ҷонӣ дар барамон ҷамъ карда бошем ва як рӯз не як рӯз агар аз ин дунё реҳлат карда монем, як дуои фотиҳа карда омин кунанд ки ҳамин бародар омада буд, дар деҳаҳои мо сайру гашт карда буд ва навор карда буд, пешкаши интернет гардонида буду. худо ҷоша ҷаннат кунад. тамом, дигар чизи дигаре нест. Тоҷикистон ба пеш, зиндаву саломат бошед, кам нашавед. ҳар он инсоне ки дар бари мо меистад, ба канали мо аъзо мешавад, сари мо хоки қадамҳои шумо. Нури Дидаву Тоҷисар, зинда бошед, кам нашавед. мо бо ракетаҷон сайру гашти деҳаи Искодара сар мекунем. зинда бошед.